Сафархон. Бача. Сафархон. Сафархон. Биё. Охе бача Сафархон, чанд бор тура мегем ки чизои динамондагӣ, парермондагиро нахӯ, ту айба намедонӣ? Яка. Барои чизои динамондагӣ паре нахӯрдан халаденӣ дар кор яка. Хей, мушкили ту осон. Хеҷа биё, иҷа биё. Биё иҷа. Ту нахо ҳами пула ай саломатӣ боло будонӣ. Эн амино ҳама халаделникай и аксия кадагӣ. Медонӣ? Нигоҳ ку. Кадомиша ки мехари якта радиатори дига булушта падаркай. Падаркаша мияка. Ин падаркай, печкай плоский. Нигоҳ ки халдени кора. Ай размери як 25 сар кадаги то 2 метр 10 сантиметрара нархошон ай 1950 то 6500 сомона. Кадомиша ки мегири фарқ надора, и падарка ҳай баъд доставкаш ройгон ай куҷое ки боша фарқ надора, мебарем мерасонем. Ака адреса худат медонӣ халаден карои ки ман ҳамиша қизиқ дорум ҳамиша мебарам. Тамом, таваккалат ба Худо ҳозир равон мекунам. Бардораи азиз, шумо ҳам агар биёед падаркаша мегиред, мерен телефон қатъиян рақамҳои болои экран муроҷиат кунед, мо дар хизмат. Суроғаи мо болои Хитои бозор, бародари азиз, магазин навшидагӣ аст, магазини Сафархон, битаваи техника.